Салому алейкум дӯстони азиз. Дар ин масъала мегӯяд суръати хоси қайиқ, яъне ки суръати қайиқ худаш 20,4 километр. 20,4 километр дар 1 соат. Ва суръати ҷоришавии об ба 25 километр соат баробар аст. Яъне ки масалан қайиқ ай тарафи рафтаса, об боша исон. Скорости об боша 25 километр 1 соат. Қайиқ ба самти ҷараёни дарё. Аввал қайиқ самти ҷараён қатъи масалан ин тараф ба ин тарафа меояд 1,5 соат. Вақте ки қайиқ ба самти ҷараёни дарё биравад, скорости қайиқ ба скорости ҷараёни дарё ҷамъ карда мешавад. 1,5 соат зарби 20,4 суръати қайиқ ҷамъи суръати об. Суръати об боша 25 километр. мо формулаи V баробари S тақсими T ра истифода бурдем. Аҷа S биёем V зарби T, яъне ки масофа баробар ба суръат зарби вақт. Акнун дар плюси баъд бо 1,8 соати дига қайиқ ба муқобили ҷараёни дарё меравад. Вақте ки ба муқобили ҷараёни дарё меравад, суръати қайиқ кам мешавад, ҳамон қадаре ки суръати ҷараёни дарё аст. Яъне 1,8 соат зарби 20,4 минуси 25 километр соат. Яъне ки иҷада суръат отрисательный мешавад, манфӣ мешавад, барое ки суръати ҷараёни дарё аз суръати қайиқ зиёдтар аст. Барои ҳамин ин масофаи мо баробар ба 1,5 зарби 25 ҷамъи 20 мешавад 45,4 ҷамъи 1,8 зарби 0,6 минус. Ин баробар ба 15 зарби 45,4 кунем агар, мешавад ки 5 кара 4 20 45,4 68,1. Яъне ки шасту ҳашту азда як минуси, барое ки иҷа плюс минус минус мешавад 1,8 зарби 0,6 мешавад ки 1,08 баробар 68,1 тарҳи 1,08 67,02 102. Саломат бошед дӯстони азиз.